ай шаҳри ваҳдат имрӯз шаҳри Ҳисор меҳмонӣ меомадаи бобои Қанд. шумо барои чи блогер шудед? барои чи ма блогер шудам? Ман аввал блогеру мегуфтам, вай мегуфтам блогериш чиё? мора дар чи аки обвиня доранд бобо ва ёки мақсад шумо ҳақ надорен видеои хайриявӣ кунед. Барои чи? Шумо ки эхтон? Шумо ай куҷо гап задистед? Шумо ай пистики гап задистед? Барои чи шумо хали қонун бироварден? Ира конститутсия ҳаста, иҷа қонунҳое ҳастае ки мақсад ҳукумат бояд решат кунад вопросҳои корора давлат доре мо ба хидмона бешоиб нестем ку албатта ё ки анисаго ай шаҳри ваҳдат имрӯз шаҳри Ҳисор меҳмонӣ меомадаи бобои Қанд. мерем стричати бобои Қанд. занда бошен тамошо кунем. Да савол уна боби омада. Уна бобида дидем. ой бобия боби Қанд. уна бобия боби Қанда ёфтем. Kom og se den så det kunne program. Er vi til? Tamam. İşte tamam bu. Sakin şunu. Yok yine tavukçağı da gidi. хайч хеле ки гуфтум бобира мебия бобо мара меҳмонӣ ина ҳоли видеора тамошо мекунем намо абе чай хуб кардем хела чой нӯшидем кади бобо ина бобо давани мо бобоҷон як савол як тане хела савол майлиш биё ку зур мераса аввал якум савол шумо барои чи блогер шудед? блогери ман барои чи ма блогер шудам? Ман аввал блогеру мегуфтам, вай мегуфтам блогериш чиё? охи хая мусфет вай кесда гам мезана суҳбат мекунем паси баландиҳои зиндагӣ. барои блогер шудани ма вақте ки ман моҳи парвар ҳастам, кирмакои Калифорния дорум, дарахтои павлония дорум, хости ки амора ба мардум реклама кунам, нишон кунам вай кунам ки яке аз устодони ман мисол Муҳаммад Саид амо биёгум стеҷеке ай қурғана ҳавай гуфт ки биёз я сайт мекушоем вай кунам ҳозир камтар димоғош сӯхт гуфт ки мо тура сайт кушодем ту чун куҷо рафти мега ай биёгум сайт чи мега рафти ман гуфтам гап мезанам дар бораи биёгум су дар бораи иҷа завқтар кард иҷа завқтар кард иҷа бисёр завқ шуд иҷа савол ҷавоб бисёр шуд. ана бобоҷон дуюм саволи навбатӣ ҳамин вақти комментариҳоро мехонӣ бобоҷон ки комментариҳои дашном дажисини султанигоҳ накарда мақсад бира намостабхон агани хичон о торат кадаги нестам о аму одаме ки тира мега бира намостабхон о худиш торат кадаги нест барои чи барои ки пеш я одама пеш ай гуфтане ки бира намостабхон ту бояд бидонӣ ки ӯ намоз мехона ё не? албатта рохи ӯ намедона ки ту намоз мехонӣ ё не мега бира намостабхон ин хатогии ӯ ана ба ҳамин хотир ҳамин комментариҳои безе ба мехонӣ боби чи халихта ҳис мекунӣ? ҳамин ман аки фақат рост ростш ба худо ман тоқати шуморо надорам тоқати шуморо надорам. ман бисёр як комментариро мехонам мехезам мегӯям ки комментариро бикушам бихезам ҳозир ҷавобш битам неки ман як вай хеле мегам ку чи мегам прямой эфир шонро ба амрико карданем ягон ҳал карданем ки ҷавобшона битам. ана бисёр асабӣ мешавам. баъд бисёр гапҳое ки меган дар комментари яъне пушти экран ава гапҳое ки меган охир тамоман дар ақл туғри намебия. ҳамон одами намозхон одами ба тавфиқ ба эмон ҳеҷ вақт гапа гап намезана гапа гап намезана ки вай эмон вайш мекуна ки ман я боборо я мусафеда нахоҳам хеле гап занам. ана мегапам шумо да мехостам гум ки Умар Хайём шол мега ки кто говорит за спиной мега он там и останется мега. То есть
касе ки мега ай пушти одамга мезана ӯ даҳам пушт мемона мақсад мард бача ӯ одаме нестае ки ай пушти одам бихеза як каса ғайбат кина ё ҳар касе ки чӣ вазифае ки худованд розӣ шидагия ӯ соҳиби лоиқи вазифа шидагия ӯ касе ки набоша ӯ чӣ корае кишидагӣ набоша ӯра худо лоиқ донистагия ӯ бигзор шоҳа ё ки вазир ӯра худо лоиқ донист ӯра ба иҷозати аллоҳ шуди кор чуба ба иҷозати аллоҳ намеша ки мисол ту шавӣ барои чи ки аллоҳ тура иҷозат надод лоиқи тура надонист агар ки ту бихоҳӣ ки зиндагӣ дучорзур шавай хуб шавай ба сабр бошӣ якумаш ба хайр бош то ки балора дур кай худа дуюмаш худованд тура бояд дӯст дора бандош не ту чӣ коре ки мекунӣ дар ба розигии аллоҳ ку ту ба розигии банда ӯ саг дар любой ҷо сага меҷака ана сеюм савол бобоҷон ки ҳамин бадбахтое ки ин ҳамин айпуштои мо видеои безеб кардан мақсад мо шуморо даже дидем ки хестена моро насиҳат кардем морам насиҳат кардем ман сухани шуморо мисол дар замин намондум мисол дигар видео накунем гуфтем хеле чӣ дар кора якдигар мо мақсад ҳамин суханои шумо будем шояд ҳамин кадоми моро ҳамин гапора гуфт мо гӯш кардем шумо дигар коршонам нагирифтем видеошонам накардем ҳамира худ вақте ки тамошо кардӣ чӣ фикр кардӣ боби ман ҳаминҷа ба фикри шахсии худам фикр мекунам ки ақли худат беҳад зиёдтар буда ӯ ақли ӯ ки ӯ хел видеое ки неправильно одамо пас мезананд ҳама зиндагӣ дора хай биромад қонунои хучона гуфтешанда типа ту як бор дигар видеои хайриявӣ кардӣ мо тура ин хали видео мекунем мо ин хали мекунем ин ҳам ёда чӣ гуфтане шумо ман эра хел гуфтане ҳастам ки бояд дили ҳар каса худованд худаш медонад мисол дили ман чӣ мехоҳад дили кас чӣ мехоҳад баъд дигар мегӯяд ки мегӯям ба худо дод баҳс на ки вай худо додагия сеюм дар зиндагӣ мисол мо мебинем ки паҳлӯе ки ҳаста мисол чӣ қадар паҳлӯе ҳаста ки 99% плюсовая 1% минусовая ҳамон минусоваро канда ҳамон гирифта ҳамонро мисол калон карда дар мардум мисол нишон медиҳад ки ҳоло ки и дар пеши вай ҳеч вай неста як гуфти русоя мизераи ягон хубиёе ки кардем баъд ие ки шумо ҳами як савол бутен мара ки ҳами бобо рушд ҳами 1 гектар ту мисол гуноҳ кардагӣ нестӣ кадои мо бегуноҳем мо бегуноҳ малоикаҳои гуноҳ дар ин ҷаҳон кист бигӯ мега нокарда гуноҳ дар ин ҷаҳон кист бигӯ он кас ки гуноҳ кард чун зист бигӯ ман бад кунаму ту бад мукофот диҳӣ пас фарқ миёни ману ту чист бигӯ мақсади гап ака ки ҳамаи мо гуноҳ кардагем лекин ман фикр мекунам гуноҳое ки мо дар пеши гуноҳои ӯ як кӯчака як ман фикр мекунам гуноҳое ки мо дар пеши гуноҳои ва як кӯчака моро дар чӣ обвиня доранд бобова ё ки мақсад шумо ҳақ надорен видеои хайриявӣ кунем барои чӣ шумо ки эхтон шумо айгуҷо гап задистен шумо айпистикӣ гап задистен барои чӣ шумо хали қонун бироварден ира конститутсия ҳаста иҷа қонуное ҳастае ки мақсад ҳукумат бояд решат кунад вопросҳои корора давлат дорем мо ба худмона бешоиб нестем ку албатта ё ки анисагохчон ки мехезанд против мо видео мекунанд барои ҳамин ин мисол ватани мо тоҷикистони азиза ҳамаи мо мехоҳем ки ҳамин дар ҳамҷа таваллуд шудем бо дар ҳамҷа хок шавем ӯ ватани мардумай мо уҷода бояд пример бошем мегӯянд ки дастоини худмона нишон тием мегӯянд албатта рохи тоҷик бояд бигӯянд ку вақте ки тоҷик мегӯянд ку вай тоҷик гапзан буд тоҷик разборкун буд тоҷик мо дар стоянка будем вай мекардем ҳамамон доштем уҷа ҳамон лидер буд ки ҳамуҷада мисол гамез мисол вай номошона ихилом барон гап мезадан гапҳои вай қонун буд не ки дар ҳамон мулки ғарибирам як лаҳни ширини тоҷикӣ як гапи тоҷикие ки мегӯянд ки дар дурора шу мебина соҳиби хона ҳардуша яъне ки як кас шидаги як кас дига медуроям уҷа ягон ва як ки сафеду медана дар дурора шу мебина не ки соҳиби хона ҳар шу мебина шумо чӣ қадаре ки ҳамуҷа вай мекунед шумо се равно тоҷик ҳастед дар уҷа шуморо тоҷик меган намеган ки вай фалонча ё ки колятаҷи ҳамаамон як тоҷик ту мисол чӣ қадаре мекунед ҳар шумо мисол
ҷанг ҷанҷол мекунем. Мо бояд хеле бояд мо дӯст бошем, бародар бошем. ҳамин хотири подписчикои ман ки наран бо зиёд шудесам ба ҷое ки кам шаванд ҳолата мефаҳманд. Мисол мегӯянд ки тӯҳмати мардум любой кора мекунад, не ки мардакое ки подписатсия кардаганд донистанд ки ман киам. Барои ҳамин подписчико чӣ гуфтанем бобӣ? барои подписчико ма чӣ гуфтанем? барои ҳамин подписчико гуфтанӣ ҳастам ки худтон медонед подписчик ҳамие ки ҳамин мисол ҳамуда подписатсия мекунад, ҳамуда обуначӣ да завқ мешава, ҳамуда тарафдора даст боло мекунад ки ман тарафдори ҳамин одамам. гуфтанӣ ҳастам ки ҳамин ҳақ ба ҳақдор мераса. ҳамин дарахти пурмева бисёр санг мехӯрад, бисёр лаб мехӯрад. барои ҳамин марам одамое ки пушти маро тамошо дорем ку ҳама шумо барои мара ягем, ҳама блогерҳо барои мара яганд. мисол ирам фарзанду ту мисол ҳамамон ягем барои бо хусусан ман ҳамаша як медонам. кадоме ки мисол вай кардан даже ман ҳамуҷарам гуфтагим як видеом да ки шумо бародарин мада ман на пуштита мегирам на пуштита, фақат ором тинҷ худмон сулҳу сало дар байни дигар мардум мо бояд худмона ки бидан мона нишон битем. барои ки мо тоҷике мо бояд гап занем ки ҳамин тоҷик вай кунем. ман бисёр ҳам тоқиву чиё мемодам мегуфтанд ки як симои тоҷики қади гап ҳастан бобо одамое ки мисол чечено доғистониё мо мерем, мисол салом алейкум мекунем, тоҷике медонанд, мегӯям мо гардица мекунем ки охир тоҷикоам ҳаста ки мисол пишти тоҷики чун гап мезананд. ана ин миллати моам бояд ҳамахи гардица кунад ки мо охир тоҷикои шермардои бисёр дорем.